дар тамос буданд ва инчунин дар нақша аст ки бо сафари корӣ ман ягон документ надорам. занам урусай. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. Видеои моро бо диққат тамошо кунед ва дар идомаи барнома комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Чӣ ки медонед, то 10 сентябр муҳлат додагиянд касое ки номшон дар чорни списка ғалтидагиай баъдан депорт карданшон сар мешавад. Агар ягон нафари шумо хоҳед донистанд ки номи шумо дар ин рӯйхат ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебарояд бинависонед, проверка мекунам. Владимир Путин бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамос шуданд. Дафтари матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод, ки дар ин суҳбат раиси ҷумҳури Русия дар бораи натиҷаи аслии раванду музокирот ва гузориш доданд. Инчунин ташкил мешавад, ки дар моҳҳои дигар, яъне ки октябр, президенти Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз муддати тӯлонӣ сафар мекунад. дар ин масъалаҳои муҳоҷиратӣ низ гуфтушунид карда мешавад. яъне ки Владимир Путин бо президенти худмон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамос буданд ва инчунин дар нақша аст ки бо сафари корӣ раиси ҷумҳурии Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар карда меоянд. чандин масъалаҳое ҳаст ки баррасӣ мешавад ва яке аз масъалаҳо ба мисли доимӣ масъалаи муҳоҷиратӣ мебошад. видеоҳои моро пайгирӣ мекунед ва аз хабарҳои нав огоҳ мешавед. камтар комментарияҳоро мехонем ва саволот ҷавоб мегардонем. касое ки мехоҳед границаи Қазоқистон сафар кунед, шофёрои бо таҷриба ва нархи арзон, номерошон мебарояд зангшон бизанед. ин одамо баъд аз сахичон шуморо граница мегзаронанд. Ашуров Фирӯз нависонда: салом, ман официални кор мекунам. ман отпуска рафтам омадам. патенти нав гирифтам. ман боз аз сар оформид кунам ё ҳамо трудовоё дар ин патент дейстрит мекунад. шумо ин патенте ки нав гирифтагиен ва дар ҳолате ки трудовой дошта бошед, аз сари нав ира ба МВД Русия ҳардуша уведомлен бикунед. тамом. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ қайсар мешавад? камтарак маълумот медодӣ. кадом синну солҳо даъват мешавад? аз моҳи октябр сар мешавад то 27 ноябр давом мекунад ва дар масъалаи синну солаш хутон ба назар бигиред. даъваткунӣ ба хизмат аз синни 18-солагӣ то синни 27-солагӣ. агар ки 27 сола шид, аз даъват ба хизмат озод ҳастед. Раҷабов нависонда: акаи Сорбон салом, худо соз бошен ҳама вақт. ман ягон документ надорам. занам урусай. як духтар дорам. қариб дуюмаш мешавад. ман ягон документ надорам. занам ягон падешка карда метавонам, агар маро биқапанд дар рейдҳо. ҳуҷҷат надошта бошен, аввалаш ки шумо то моҳи сентябр муҳлат доред барои ҳуҷҷат кардан. ҳамин реестр то 10 сентябр барои беҳуҷҷатон муҳлат додагиай ва падешкаи зантон гуфтаесен. шумо аз ҳама роҳи осонаш ки ба воситаи ҳамин занат метавонед ки то гражданствои Россияро дастрас бикунӣ. Айдил нависонда: акаи Сорбон зинда бошӣ. ёрдами калон мекунӣ ғариборо ва саволошон ҷавоб медиҳӣ. зинда бошӣ, раҳмати худо ба шумо, ба падару модари шумо. зинда ва сарбаланд бошем бародаро. мо каме ҳам боша ба ҳамин ҷиҳат мехоҳем манфиати худмона барои шумо бирасонем. як нафари дигар нависондае ки: ассалому алайкум акаи Сорбон, ай куҷо омӯзем брокера. ура он приложениша скачат кунед ва дарсош дар интернетҳорам ҳастад, метавонед рӯин тамошо кунед. як нафари дигар нависондае: салом додарҷон, хубен, дар корҳоятон муваффақият мехоҳам. ман як сол зиёд шуд Россия кор мекунам, патент мекунам. ягон чӣ намешавад, яъне депорт намекунам. мефаҳмондед патент кардантон шуморо ҳозир депорт намекунанд. аз чӣ сабабе? аз сабабе ки барои ҳамин бепатентҳо барои ягон одаме ки нарушенияҳои дигар дорад то моҳи сентябр муҳлат доданшонад. Бозормадов нависонда: салом акаи Сорбон, пешакӣ раҳмат. савол ба шумо. документи ман 8 август буд мешавад. метавонам граница гузарам. 3 моҳа гости, 3 моҳ пас хона бирам. савол та мо дертар мумкин ки хондем бародари азиз. 3 моҳа гости шумо вақте ки мигратсиони картаи гости қатъи аз Россия мебароен ва ба назар ҳамин чиза бигирен ки баъди як рӯз ё баъди як моҳ ё ки баъди 2 моҳ рафтани шумо мушкил аст. ба хотире ки гостида
иҷозат нестай боз дарҳол ба Россия даромадан. Зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саволҳо бошанд дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.